Барои гузаштани граница аз Москва то Қазоқистон компанияи мо барои шумо. Компанияи мо шуморо ба розигии Аллоҳ соққу саломат бурда ва мерасонад. Ва шахсое ки агар документҳошон ягон мушкилӣ дошта бошанд, компанияи мо барои шумо кӯмак мекунад. Номерҳо дар рӯи экран, метавонед занг занед. Хати сарҳад Москва, Қазоқистон. Салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Беминат. Хуш омадем, бародарои азиз. Имрӯз баҳри шумо якчанд мошинои фурӯшӣ бо нархи дастрас пешкаш мекунам. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш, дар канал подписаться кунед ва лайкро фаромӯш накунед. Шахсое ки агар хона ё мошин ё замин дошта бошанд, метавонанд ҳамин номерҳое ки дар рӯи экран ҳастанд равон кунанд ва видеоро поделиться кунед дар Имо, Вайбер, Ватсап, дар Одноклассик, ки кори мо пеш раваду мо ҳар рӯз видеои навбанав баҳри шумо пешкаш кунем. Хайр, тамошо мекунем ва лайки бобогира фаромӯш намекунем. Шахсое ки мехоҳанд билет харидорӣ кунанд, марҳамат, авиакасса баҳри шумо. Билетҳои арзон назар ба дигар авиакассаҳо. Суроға: торговый центр Москва, метро Люблино. Ва шахсое ки дар дигар областҳои Россия қарор доранд ё ин ки дар Тоҷикистон, метавонанд ба ҳамин номерҳо занг зада билети худро бо нархи арзон дастрас кунанд. Номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. Opel Zafira, соли бароришаш 2000 сол, газ бензин, гази Евро 4, коробка механик, документош навай, баллонош пачка нав харидагиай, нархаш 35 000 сомонӣ, номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. Бисёре бародаро хоҳиш карда буданд, ки Мерседес сечкаро бинем. Инам марҳамат, бародаро, касое ки сечка харанд. Солаш 1999, мотор 1.8, газ бензин, мошин як дастдагиай, дар ҳолати хеле хубай, нархаш 50 000 сомонӣ, бо савдо мешавад. Номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. Renderforce.com. Марк Д, соли бароришаш 1996, бензин, коробка автомат, мошин дар Ёвон, дар назди отдел қарор дорад. Нархаш 17 000 сомониай. Мошин дар ҳолати хубай, бо арзон мешавад. Номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. Renderforce.com. Opel Astra J, соли бароришаш 2001 сол, мотор 1.6, документҳои тонировкаш 8 моҳи дига мондагиай, чор баллони нав, нархаш 45 000 сомонӣ, номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. ВАЗ 2115, соли бароришаш 2002 сол, мотор инжектор, газ бензин, документ дора, ҳамаш 100%-ай, нархаш 11 000 сомонӣ, мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. Номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. Opel Hatchback соли бароришаш 1997, мотор 1.6, газ бензин. Мошин дар ҳолати бениҳоят хубай. Мошин якдастай. Хайхтон бо мерен ай пешӣ мебинен. Нархаш 30 000 сомонӣ. Номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. ВАЗ 2112 соли бароришаш 2001 сол, газ бензин. Мошин дар ҳолати хубай. Нархаш 10 000 сомонӣ. Номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. Мерседес Бенз соли бароришаш 1994, мотор 1.8, газ бензин, коробка механик. Нархаш 28 000 сомонӣ. Номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. RenderForce.com. Бисёре бародаро хоҳиш карданд, ки 010-ра бинем, советский ра. Ина, марҳамат. Соли бароришаш 2004 сол, бензин, коробка механик. Нархаш 12 000 сомонӣ. Номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. Opel Vectra соли бароришаш 1998, бензин, мотор 1.6, чор баллони нав дорад. Мошин дар ҳолати хубай. Нархаш 26 000 сомонӣ. Номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. Opel Hatchback соли бароришаш 1997, мотор 1.6, газ бензин. Мошин дар ҳолати хеле хубай. Нархаш 24 000 сомонӣ. Номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. Бисёри бародаро хоҳиш карданд, ки Лада Пиорара камера кунем. Ина, марҳамат, бародаро. Соли бароришаш 2008 сол. Мошин дар ҳолати хеле хубай. Срочно фурӯхта мешавад ё ин ки ба ягон астаҷи алишай. Нархаш 25 500 сомонӣ. Номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. Opel Hatchback соли бароришаш 1993, мотор 1.6, газ бензин, коробка механик. Нархаш 14 200 сомонӣ. Номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. Daewoo Nexia соли бароришаш 1994, мотор 1.6, газ бензин. Нархаш 8600 сомонӣ. Номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. Opel Caravan соли бароришаш 1996, газ бензин, мотор 1.6, коробка механик. Нархаш 23 000 сомонӣ. Номерош дар рӯи экран, метавонед занг. Газели фурӯшӣ соли бароришаш 2004 сол, газ бензин, 7 моҳа документ дорад. Мошин дар ноҳияи Вахш қарор дорад. Нархаш 45 000 сомонӣ. Номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. Opel Hatchback соли бароришаш 1996, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин, чор баллони нав дорад. Нархаш 32 000 сомонӣ, бо арзон мешавад. Номерош дар рӯи экран, худтон бо ҳамсӯҳбат шавем, бародаро. ВАЗ 2107 соли бароришаш 1992, мотор 1.6, бензин. Нархаш 20 000 сомонӣ. Номерош дар рӯи экран, метавонед ҳамсӯҳбат шавед. Документ дорад, ҳамаш 100%. Mazda Xedos, соли барори 6997, бензин, мотор 2,5, мошин дар ҳолати хубай, нархаш 12 000 сомонӣ, номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. Якда бародар хост, ки Тикора ба навор бигирем. Ина, марҳамат, бародаро. Тико, соли бароришаш 1996, бензин, коробка механик, мошин дар ҳолати хубай, нархаш 12 000 сомонӣ, боз савдо мешавад, номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. Имрӯза навори мо ба анҷом расид, бародаро. Корҳои моро қадр кунед, лайк монед, подписаться кунед ва поделиться кунед ба друзьётон. Ва дар охир як канала баҳри шумо тавсия метиҳам, бародаро, даромада обуна шавед. Ба наздикӣ ин бародармон конкурс мегузаронад дар каналаш. Ссылкаи канал дар таги описания мешавад. Шахсое, ки меҳмон ҳастанд дар канали мо, видеои гузаштаро даромада тамошо карда ва лайки худро гузоред. Ссылкаи видео дар таги описания мешавад.